гармии тоқатфарсои тобистон ҳамасола ҳазорҳо сокини кишварро ба соҳили дарёҳо, кӯлҳо ва ҷӯйҳо мекашонад. ба назар мерасад ки обозӣ дар ин обҳо ягона роҳи наҷот ёфтан аз аз ҳавои тафсону гармо аст. Аммо мутаассифона даҳҳо нафар аз ин нафарҳо дар ин обҳо ғарқ мешаванд. дар ҳудуди Душанбе расман 4 маркази фароғатӣ барои оббозӣ фароҳам аст ки 3 тои он пулакӣ мебошанд. маблағи даромад дар ин марказҳо аз 80 сомон шурӯъ мешавад ва табиист ки на ҳама хоҳишмандон имкони оббозӣ дар ин ҷойҳоро доранд. ягона мавзеи ройгон барои оббозӣ дар соҳили Кӯли Ҷавонон аст. дар соҳили Кӯли Ҷавонон аз тарафи Кохи Наврӯз шароити оббозӣ ҳам барои хурдсолон ва ҳам барои калонсолон фароҳам оварда шудааст ва аз ҷониби кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда низ оббозӣ кардан дар ин мавзеъ иҷоза дода мешавад. аммо дар соҳили муқобил аллакай оббозӣ кардан хавфнок аст ва кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда шаҳрвандонро тавсия медиҳанд ки дар соҳили муқобил оббозӣ накунанд. аммо бар рағми тавсияи Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда соҳили муқобил ҳам пур аз одам аст. зеро мавзеи тавсия шуда на барои ҳама хоҳишмандон басандагӣ мекунад. ҳамин аст ки кӯдакон ва на танҳо кӯдакон роҳ сӯи дарёи Душанбе ё ба истилоҳ Душанбинка мегиранд. онҳо дар қисматҳои нисбатан камтуғёни об гурӯҳ оббозӣ мекунанд ва ҳамин тариқ ҷони худро дар хатар мемонанд. ситоди назоратӣ ҳам ҳафтае чанд маротиба дар тамоми ҳудуди дарё мегардад ва ба шаҳрвандон корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронад. дарёи Душанбе аз он хатарнок аст ки оби тезҷараён дорад. кӯдакҳои хурдсоле ки дар дарёи Душанбе оббозӣ мекунанд аз сабаби он ки оббозиро наметавонанд ғарқ шуданашон мумкин. баъд қарғи дарёи Душанбе аз ҳар гуна лавозимотҳо таҷҳизотҳо ҳархела пур аст, тоза карда нашудааст. аз ин лиҳоз мумкин ки дар вақти оббозӣ дар қарғи дарё дар мемонанд. барои пешгирӣ аз ғарқшавии шаҳрвандон айни муддаҳост ки чанд мавзеи ройгон барои оббозӣ бунёд гардад ва ё мавзеъҳои мавҷуда дар ҳудуди шаҳр мутобиқ карда шаванд. дар мавсими имсолаи оббозӣ то ба имрӯз 50 нафар шаҳрвандон дар обҳо ғарқ шуданд. бештари ин нафарҳо аз сабаби риоя накардани қоидаҳои оббозӣ ва ҳамчунин машғул шудан ба оббозӣ дар ҷойҳои мамнӯъ ба ҳалокат расиданд. ин адад метавонист ба маротиб зиёд бошад агар кори ситоди доимии Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда намебуд. чун ин гурӯҳҳо дар мавзеъҳои расмии оббозӣ ва наздик ба соҳили дарёҳо доимо навбатдорӣ мекунанд. маҳз бо ёрии саривақтӣ ва фидокории ин сарбозон ҳамарӯза 5-6 нафар аз ғарқшавӣ наҷот дода мешавад. аксари нафарони ғайрқшуда аз ҷониби кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда хушбахтона наҷот дода мешавад. аммо онҳое ҳам ҳастанд ки дар наҷот додани онҳо ин кормандон дер мекунанд ва ҷони он нафаронро баргардонида дигар намешавад.